Бузург аст, устоди ҷинаи, пири ҷинаи Бағдодӣ ва бисёр шахси маъруфу муътабару бисёр парҳезгор аст, дар таърих гузаштааст. Як канизак харида буд, ҳамин рӯзона медид, доим ҳамин канизак чашмош сурх. Баъд як шаб барвақттар хест, ҳамин чӣ кор мекарда боша, и доим чашмош сурхай хоболуай. Дид ки канизак шаб хоб намекардааст, зикри худо мекунад. Як рӯз намози таҳаҷҷуда хонду сари тамошо дора, ба хилват нигаҳ дора ки чӣ кор мекарда боша. Баъд даст ба дуо бардошт. Агар шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиёӣ будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё ин ки хунугирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас бо ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Каме аз бемории худ маълумот диҳед, доруҳои гиёҳи лозимаро ба шумо ширкати шифофармо тавсия медиҳад. Баъд даст ба дуо бардошт. Канизак дуо мекунад: илоҳо, ба ҳаққи ҳамун маҳаббате ки ту бар ман дорӣ, мушкилиёро ай сарам дур гардон, гуноҳома биомӯрз. Ин сари дига тоқат накарди, олими исломай гуфт: ҷувонамарг, хато нагӯ, бугӯ ба ҳаққи ӯ маҳаббате ки ман ба ту дорум, ба хотири ӯ маҳаббате ки ман ба ту дорум. Ту чаро мегӯӣ ба хотири маҳаббате ки ту бар ман дорӣ? Каниз гуфт: эй хоҷа, ҳамин нишонаи маҳаббат несте ки ту сарвари тоифаи суфиҳо дар хоби мастиву мо як канизаки беқадру бемиқдор шаба ба ибодати худо рӯз мекунем. Магар ҳамин нишонаи маҳаббати худо нест? Ҳушай сари сари сақатӣ парид. Бомдода рафт хонд, каниза садо кард, гуфт: ту озод, ту фақат бандагии як зоти бузурга шоистаӣ, бандагии худора. Ту бояд бандагии ҳеҷ махлуқа накунӣ. Якбора як музде ҳам барош дод, як маблағи калон дод ки азоб накашаву дар мушаққат набоша, фақат ибодати худоро кунам. Бибинед, ҳамира сари надод, худо дод ба ӯро. Субҳоналлоҳ, сари як ҷо дода метунад, худо барош расонд, аммо тавассуту ба воситаи сари сақатӣ, ба дасти сари сақатӣ. Иҳфазиллоҳ яҳфазка, ҳифз ки худоро, худованд албатта муҳофазатат мекунад, ҳеҷ вақт туро намегузорад ки хор бишавӣ. Маънии Аллоҳ гуфтон Сибавайҳ: яълаҳуна фи лҳавоиҷ ҳум ладай, фи ҳавоиҷ ҳум ладай. Сибавайҳ як олими бузурги наҳвӣ аст. Калимаи Аллоҳа вақте шарҳ мета, мега Аллоҳ аз боби алиҳа яълаҳу аст. Алиҳа анаги Аллоҳ зоте ки ба ӯ таваҷҷӯҳ мекунанд, рӯи ниёз меоранд дар мушкилӣ дар мушаққат, дар азоб. Яълаҳуна фи ҳавоиҷ ҳум ладай, дар ҳоҷатҳошу мардум ба сӯи худо муроҷиат мекунанд. Гуфт: алиҳно фи ҳавоиҷно илайк валтамасноҳо ваҷадноҳо ладайк. Яъне алиҳно таваҷҷӯҳ мекунем, рӯ меорем дар ҳоҷатҳому ба сӯи ту, эй зоти бузург, илтимос мекунем, тура илтиҷо мекунем ва ҳоҷатмонро аз ту меёбем. Гар надиданди ҳазорон бор беш, оқилон кай ҷон кашидандиш пеш. Агар карами худора, сахои худора, бахшиши худора ҳазорону даҳҳо ҳазор бор намедиданд, оқило, шахсҳои олиму донишманд инқадар бандагӣ мекарданд худора. Бузургое ҳастанд ки саждара беҳтарин ҳолати ҳаёти худ медонанд, балки ҷумла моҳиён дар мавҷҳо, ҷумлаи паррандагон дар авҷҳо, гургу филу ҳайдару ашғол нест, ашғолаш ҳамин шағолай, аждаҳои зафту муру мор нест. Тамоми ҳайвонҳо ба зикри худо машғуланд, ҳама зикри худо мекунанд, ҳама ёди худо мекунанд. Ҳамун мурчаи хурдтарине ки барои зимистонаш туша ҷамъ мекунад, ҳамун зикри худоро мекунад. Балки боду обу хоку ҳар шарор моя зу ёбанд, ҳам дай ҳам баҳор. Чӣ ҷои ҳайвоно ки ҳайвоно лоақал ҷон доранд, ҷисмҳои мунҷамид мисли санг, кулуху боду об ҳама зикри худоро мекунанд. Тусаббиҳу лаҳу самавату сабъа вал арду ва ман фиҳинна. Ҳар чизе ки дар рӯи замин аст, дар ҳафт осмон ва ҳафт замин аст, ҳама тасбиҳи Худоро мегӯянд, ҳама зикри Худоро мекунанд. Ва ин мин шайъин илла юсаббиҳу биҳамдиҳ валакин ла тафқаҳуна тасбиҳаҳум. Ҳеҷ чизе вуҷуд надорад ки зикри Худоро накунанд. Аммо шумо мега гӯш надоре, шумо ақли фаҳмидани ӯро надоре. Ҷумлагон киса аз ӯ бардӯхтанд, додани ҳоҷат аз ӯ омӯхтанд. Ҳин аз ӯ хоҳед, не аз ғайри ӯ. Э мусалмоно, ай Худо бихоҳе, аз ғайри Худо не. Об дар ям ҷӯ, маҷӯ дар хушк ҷӯ. Оба дар ҳавз талаб мекунӣ, дар ҷӯи хушкидае ки ҷо об меёбӣ. Вар бихоҳӣ аз дигар ҳам ӯ диҳад, дар кафи майлаш сахо ҳам ӯ ниҳад. Аз як каси дигар ҳам ки талаб кунӣ, ҳамун Худо метад. Агар Худо розӣ боша, дили ӯ мардака нарм мекунад, ягон чиз мета. Ва илло наметад, хокат наметох, мега надорам. Он ки бар бераҳматон раҳмат кунад, аҳли неъматро вали неъмат кунад. Пас изо саалта фасъалиллоҳ, вақте чизе мехоҳӣ, чизе металабӣ, аз Худо биталаб. Ва иза стаанта фастаин биллоҳ, кӯмак мехоҳӣ, аз Худо кӯмак бихоҳ. Аз махлуқ кӯмак нахоҳ. Ин махлуқ кирои ӯро надорад ки аз ӯ кӯмак бихоҳӣ. Аз Худо кӯмак бихоҳ, иншоалло як махлуқ мебинӣ ки ба амри Парвардигор, ба ҳидояту инояти Парвардигор меояд, кӯмакат мекунад, дастгирит мекунад. Ӯ дастгириро аз Худо бидон. Изо саалта фасъалиллоҳ. Воқеан ҳар вақте ки дар як мушкилию мушаққат бағалтем, фақат Худо кӯмак мо мекунад, дигар ки кӯмак карда метавонад? Ҳеҷ. Шайх Алӣ Тантовӣ, шайхи Азҳар, дар ҳамин ҷашни Имоми Аъзам, Худо раҳматш кунад, омада буд, ҳаминҷа ширкат дошт, дида буденаш. Дар як китобаш зикр мекунад, мега як рӯз масҷиди ҷомеи Қоҳира дар омада, мега ба хотири намоз адо кардан. Ҳоли вақти намоз шурӯъ нашудааст, як одам намоз хундаистай, намози нофила шояд таҳия мехунд. Ҳамин намозхониша дидам, мега дар дилам шак ғалтид дар он ки оё ҳамин шахс тариқаи намоз хундана медониста боша ё не. Бисёр ба тарс мехона, гоҳ кӯшиш мекунад рукӯъ кунад, бухча рост мекунад. Ҳамин шахси навшогирде ки нав шурӯъ кардааст ба ҳамин шакл. Баъд намоза вақте ки салом дод, дар паҳлӯ шиштам, салом алайк кардем қатиш. Ба мега суолш кардам ки бародар, мусалмон ҳастӣ? Гуфт алҳамдулиллоҳ, мусалмонам. Мусалмон набошам дар масҷид чикор мекунам? Мега гуфтам охи ту дар сини 30 қариб расидай, чӣ хел ту мусалмону мусири ҳастӣ? Аз намозхонӣ дида мешавад ки ту нав намоза ёд гирифтай. Гуфт бале, рӯзи дуюм аст намоз мехонам. Мега гуфтам чӣ сабаб шуд? Гуфт мо аз хурдӣ дар як оилаи аврупои маоб тарбия ёфтем. Яъне падар ва модар ва аҳли хонавода ҳама тарбияи аврупоӣ дида буданд, намоза намедонистанд чие. Ман хиёл мекардам дар Тоҷикистони мо касе нест ки ягон сура надона, мутаассифона будиям. Хай ки таълим нагирифтӣ, аз куҷо сураро медонӣ? Аз бас ки мегӯяд дар оилаи мо номи Аллоҳа намегирифт касе, касе намоз намехонд, касе зикр намекард, ҳеҷ намедонистам. Ба ҳамин шакл бузург шудем. Мактаби олиро дар Аврупо хондум. Омадам мегӯяд дар қувваҳои ҳарбии Миср ба ҳайси афсар кор мекунам. Воздушно-десантные войска. Ҳамин наздикӣ қати мега як рӯз аз чӣ мепарем? Аз чатр, парашют. Қудрати Худои таоло парашют боз нашуд. Запаскаша мекашам, мега запаскаш дар дастам меояд, канда шуда, боз нашуд. Аки дигар дасту дил ҳама канда шудааст. Ҳамин вақт бори аввал дар ҳаётам мега калимаи Аллоҳ дар забонам омад. Ё Аллоҳ, астағису бик, Парвардигоро ба ту паноҳ мебарам. Ҳамин сухана мега гуфта будам ки ҳамун запасной парашюте ки чизаш канда шуда буд, кушода шуд. Омадам дар замин задам. Худованд ҳифзм кард. Пом андак лат хӯрда, неки алҳамдулиллоҳ солим мондам. Ба худ андеша кардам, ки охи хок дар сарат, барои чӣ дар болои ҳаво нагуфте ки ё вазири мудофиа мадад? Чаро нагуфти э Буш мадад, э падар мадад, э модар мадад? Шахсе ки дар ҳаёт номи Аллоҳ нагирифтааст, дар ҳамон ҳолати мушкилӣ номи Аллоҳ дар забон омад. Мега ҳоли дер нашидааст. Мега гуфтам ҳеҷ намедонам. Охи як ҳамсояро пурсуков кардам дирӯз, ҳамон тариқаи намоз хондана, рукӯъ саждаро баром таълим дод. Анами миён мардума нигаҳ карда ба тарс ба тарс, ҳама як шахс аз пешам чӣ хеле ки намоз мехона, ман ҳам мисли ҳамон намоз хонда буд. Чизе ки ӯ шибр шибр мекунад, моро ҳам хел шибр шибр карда намоз хондастем. Баъд мега хестам, оғӯшиш кардам, аз пешониш буса кардам, ки алҳамдулиллоҳ, ана мусулмон шудӣ, мусулмони комил шудӣ. Куллу шайъин ярҷиъу ило асли. Анами бояд барои мо шуморо ҳамеша ибрат бошад. Мезанем худмонро поён, мезанем боло. Вақте ки муайян дақиқ донистем, ки мебарем, ба Аллоҳгӯ мешем. Аммо Аллоҳ дар вақти солимит бигӯ, Аллоҳ дар вақти сарватмандит бигӯ, Аллоҳ дар вақте бигӯ, ки комил ҳастӣ, қувват дорӣ, дунёро дӯст медорӣ, муҳаббат ба ҳаёт дорӣ, муҳаббат ба молу сарват дорӣ, то инки Парвардигор дар вақти тангӣ ва мушаққат дастгирит кунад. احفظ الله تجده تجاهک، معناش همیه. احفظ الله تجده تجاهک. انا میگم خدا را باید ما محافظت کنیم. وقتی محافظت کردیم، وقتی در قلبمون که باشه، انشاءالله در اون صورت از کسی خوفم نداریم، خطرم نداریم. بعضی جوان مردا رو میبینید چنان به تشویش میگردن. چرا؟ زیرا که میگن خدا داریم. من خدا دارم، چی پروا دارم؟ الله همراه مای، من چی پروا دارم؟ امام حسن بصری را نزد حجاج آوردن. حجاج ابن یوسف ظالم. شما حجاج ابن یوسف میدونید نه؟ حضرت عمر ثانی، عمر ابن عبدالعزیز که مسجد ما به نام همین بزرگ گذاشته شده است، گفت اگر هر ملت با فرعونش بیاید، هر ملت با فرعونش، یعنی با ظالمترین پادشاهش، ما همه حجاج مون اگر پیشنهاد کنیم، از همه فرعون ها فرعون تره. زیاده از 100,000 آدم کشته است، به بعضی روایت 120,000 آدم کشته است. تصور کنید به درجه ظالم سفاک بود که تا با کشتن آدم نمیدید است، اشتهاش نمی اومده است. پیش از او که طعام چاش بخوره عبید کنه، میفرموده است یک دو مجرم می آوردن در پیشش گردن میزدین، بعد طعامش میخورده است. حسن بصری را صدا کرد. امام حسن بصری یک جوانمرد قامت بلند بسیار زیبا بود است، بسیار صورت زیبا و وقار بزرگ داشت. فریادش کرد، واهمه کرده که میکشمت فلان و بسمدان. امام حسن حتی میژش خم نخورد، گفت گوش کن، بین تو و آدم علیه السلام چند پشت گذشتگی ای؟ از تو تا زمان آدم علیه السلام چقدر آدم گذشته است؟ حجاج گفت بیشمار، عددشون خدا میدونه. یه وقت شش سرش زد که ایچی میگم. دیگه در دهشت غلطید، نگران شد، ایچی سوال بود. دیگه نه لام گفته تونست نه میم. امام حسن بصری به همو وقار، به همو آبرو، به همو عزت از در خارج شد. دیگه یکم سخنش نگفت به امام حسن بصری، اینا به یک کلمه گفت. زیرا امام حسن از خدا میترسه، از خدا که ترسیدی دیگه پروای کی داری؟ مقصد تو مرا مردن میترسونی و هم عاقبت میمریم، هممو عاقبت به سوی خدا میریم مسلمانو. از تو تا زمان آدم علیه السلام چقدر شخص گذشته است؟ گفت بیشمار. گفت حالی کجا دن؟ تمام دیگه شخص شد حجاج ابن یوسف. انا میخوای باید ما و شما هم خدا همیشه در قلب ما باشه، خدا همیشه در زبان ما باشه، همیشه با ذکر به یاد خدا باشیم. انشالله در این صورت خداوند متعال هر کجایی که رفتیم همراهمون است، هر کجایی که هر عملی که دست زدیم انشالله پروردگار دستگیری ما و شما است. متاسفانه حدیث تا آخر شرح داده نتونستم. انشالله هفته آینده از همین جایی که صحبت قطع کردیم صحبت مون دوام میتیم، بعد درباره ҳадисҳои ҳасан лиғайриҳи, и ҳасане ки мо гуфтесем ҳасан линафсиҳи, баъд ҳадиси заиф иншоалло суҳбат мекунем. Агар мо шояд баъзеҳо гила кунанд ки чаро ҳамаша якбора намекунем, намегӯй. Мо ростӣ таҷриба кардем ки бисёри мардума хоб мебарад. Агар суҳбат бисёр илмӣ шава, мардума хоб мебарад. Барои он ки ҳамин халқа хоб набара, шарҳ тавзеҳ дода ҳамун масъалаҳоеро ки бисёр муҳим ҳастанд кӯшиш мекунем ки ба шумо пешниҳод кунем. Ва охиру даъвона ан алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Ки Худованд аз ҷамеи бало ва офот нигаҳбонаш бошад, солим ва ғоним, бо обрӯ ва иззат, бо сари баланд ҷайби пур бозгаштана барош насибу рӯзӣ гардонад. Дар ҳаққи бародармо Ғайратҷон як бародари муҳиб дорем, дуо мекунем Худованд саодати дорайна насибу рӯзиш бигардонад. Дар ҳаққи бародармо Одилҷон ки Худованд аз ҷамеи бало ва офот нигаҳбонаш бошад ва фарзандоша мисли худаш муҳиб бузург бисозад. Дар ҳаққи бародармо Ҳоҷи Абдуллоҳ Парвардигор ба номаш мувофиқ зиндагӣ кунад ҳамеша ва Худованд фарзандошам мисли худаш бузург кунад. Дар ҳаққи бародармо Ҳоҷи Сафар ва дигар бародарое ки талаби дуо доранд, дуо мекунем ки Худованд дар ин рӯзи шариф ки Сайидул-айём аст, дар ин соат ки соати иҷобати дуоҳост, Худованд аз ҷамеи бало ва офот нигаҳбоншо бошад, дар касбу кору зиндагишу баракот ато кунад, ҷамеи муроду мақсудошона ҳосил гардонад. Парвардигорро ба бефарзандо фарзандони солиҳ ато кун. Худовандо қарздорора аз қарз халос кун. Парвардигоро ба маҳбусон озодии комилу оҷила насибу рӯзӣ гардон. Худовандо мустамандону касонеро ки имрӯз эҳтиёҷ доранд, баъзе мушкилоти иқтисодӣ ба саршо омадааст, аз ин мушкилот раҳо кун. Ризқу рӯзии бандагони муъмини хешро фароху васеъ гардон. Арвоҳи гузаштаҳои моро шоду масруру хушнуду розӣ гардон. Тоату ибодоти моро бо вуҷуди он ки пурнуқсон ҳаст, худмон пурнуқсон ҳастем, Худовандо ба даргоҳат қабулу мақбул гардон ва тӯшаи охирати мо соз. Раббана афтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин бирахмат.